салом алейкум дӯстони азизам, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. имрӯза влогро оғоз мекунам аз хона, аз пухтан, барое ки ман хонада беғарз ай пухтану шуштану нигоҳ кардани кӯдак ягон кори дигар да машғул нестам. барои ҳамин вақте ки влоги хонагӣ шуд, ман фақат мумкин ки дар ин влогҳо фақат пухту паз кунам. ва имрӯз ман барои бегоҳ камтарак тайёрӣ дидестам ва мехоҳам ки камтарак хел питсача тайёр кунам. барое ки ман тести тайёр доштам, тести тайёр мехоҳам камтарак питсачаҳои майдача тайёр кунам. ва ин ки тайёр шуд ва боз мехоҳам ки вай як намуд хуруши дигар тайёр кунам. хуруши ҳафтранг мо мегӯем. ман ҳафтранг намекунаму ҳамна 4 та чиз қатӣ мекунам. бебинед хуруши ба маза мебиёд. ҳозир ки ман напухта шудам, баъд ки ман боз аз думи тайёр кардани хуриш мешавам. шумо ба чӣ кор бор машғул ҳастед дӯстони азизам? корои шумо чӣ хел аст? имрӯз ман берунам набаромадам. микояҷонам қати шаварам берун роҳӣ кардам ва худам ҳамаи хонаи уборка байратра кардам. имрӯз ҳавои мо бениҳоят гарми хушрӯ буд. манам ҳамихел хамирча кардам. дар даруни форма мондум ҳамихел. Бороша оромецин. тайёр кардам питсачаҳо. камтар сир ман кам буд, барои ҳамин камтарак сир расид. ҳозир акнун духовкада мемонам. бо ман бошед дӯстони азизам. ҳама питсачаҳои моям тайёр шуд дӯстони азизам. ҳозир ман талеркада мегирам шонам. бинед чӣ хел хушрӯ омад, аппетитни омад. ҳозир гарм навакак манои духовка гирифтам. ҳозир талеркада мегонам ша. ана дӯстони азизам, питсачаҳои моям тайёр шуд. марҳамат, бинед чӣ хел хушрӯ омадан. такашам пухтагӣ. ман хоҳ кардам ки фақат болош сурх мешавад дар листи ин хеле ки не ҳам тагу боло мондагӣ будам, ҳам тагу ҳам болош ҳам хел сурх шуд. якум хӯроки мо тайёр шуд. ҳозир акнун ман дуюм хӯрок салат тайёр мекунам. дӯстони азизам, мегузарем акнун ба қисми салат. барои салати мо дар кор аз салати сабзигӣ, бодиринг, гӯшт, картошка. дар инҷо хел 4 дона тухма ман ҷӯшондам. ҳозир барои када мемонам ки ин ҷӯшида истад. то ин ҷӯшидана мо чизоша реза мекунем дӯстони азизам. ман камтарак мекунам барои 2 нафар. шумо метавонед ки агар чанд оила бошад бисёртар чизоша гиред. мо ки 2 кас ки ҳастем, барои ҳамин ман камтарак чизоша гирифтам. камтар гӯшт, 2 дона картошка, ним 2 пара бодиринг ва камтарак салати сабзигӣ. шурӯъ мекунем дӯстони азизам. I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that. дӯстони азизам, ман ҳама чизро ҳамихел реза кардам. картошкаи майда реза кардам. бинед чӣ хел майда. ҳозир да об тар кардам ша. ҳозир нояш жарид кардам дар кор гӯшта қатӣ картошка. ман ҳама
жарид кардам. Гӯшт, картошка, тухм моям жуштагӣ буд, ман реза кардам. Бузерингам хел реза кардам. Ин салати сабзигӣ. Ҳозир ҳамашам хел мемонем. Зира аввал ман як қошуқ гирам. Салатҳои моям қариб тайёр шудааст, дӯстони азизам. Намехел ман ҳамаша мондам. Ҳозир майонезшавара мебиёрам ай магазин. Баъд нағз тайёр мешавад. Инҷо Микаилҷон шуда гирья кардест, гӯшт намонда. Ман инҷода барои Микаилҷона пичин ҳозир об мекунам. Пичин мехӯрам. Чӣ кардӣ? Микаил, чӣ шуд? Гамзан ахи. Хаб шишти? Ту хаб шишти? Мама мехӯри? Майли ози. Дӯстони азизам, ужини моям тайёр шуд. За ужини моям хел салат, питса. Ман камтарак бо фрукти майда кардам. Ҳозир мо шишта ужин мекунем. Микаилҷонам ман шикамаша сер кардам. Ҳамин шикамаша сер карданамда хобаш бурдеса буд, бурда хоб кардам. Ҳозир Микаилҷон хобай, мо шишта ужин мекунем ба мо иштиҳои таом. Марҳамат дӯстонам, биёед ба дастархони бегоҳии мо. Дар инҷо ман влогро ба анҷом мерасонам. ба ҳамаи шумо хайр дӯстонам. То видеои оянда дар паноҳи Худованд бошед.